6 соли ахир дар манзили Муҳаббат Қодирова, сокини 28 солаи Душанбе, гази моеъи Қазоқистону Русия ҷойи гази табиии Узбекистонро гирифтааст. хонум Қодирова чандон бовар надорад, ки бо лӯлаҳои гази табиӣ дубора ба ошхонааш гази Узбекистон меояд. ин газ турбаи гази природнимона 6-7 сол шид турбашамо буридем, газ надорем, ё дар истифода мебарем дар балончаи газ ё ки дар плитаи светӣ. комилан қатъ шудани интиқоли гази табиии Узбекистон ба Тоҷикистон дар 2.5 соли пеш на танҳо манзили сокинони Душанберо бегаз монд, балки даҳҳо корхонаҳоро баста ҳазорон нафарро дар ин кишвар аз ҷойи кор маҳрум кард. танҳо дар худи ширкати Тоҷик Трансгаз, ки солҳои қаблӣ то ҳудуди 3000 нафар кор мекард, ҳоло танҳо 200 нафар боқӣ монда, дигарон ба истироҳати бемузд рухсат шудаанд. Интиқолдиҳанда ҳоло шартнома бо мо набаста истодааст. Сабабаш ин асосан норасоӣ дар худ медонанд, локин сабаби асосишам ин ҳаҷмое ки ба ҷумҳурии мо ворид мешавад, ин ҳаҷмои бениҳоят кам мебошад, ки барои таъминкунанда ин ягон хел роли калон намебозад. ба қавли ҷаноби Шоимов, дар соли 2013 Трансгаз 1000 метри мукааб гази табииро ба Тоҷикистон $310 мефурӯхт, дар ҳоле ки он замон гази табиӣ дар ҷаҳон барои ҳар 1000 метри мукааб $200 амрикоӣ қимат дошт. ин масъалаи нархгузории дигар ягон чиз нест ва ин масъала вообще хушбахтона дар наздики гуфтушунид шуд, локин масъалаи газ дар он ҷой надошт. аммо таҳлилгарон қатъ шудани гази табиии Узбекистон ба Тоҷикистонро қазияи сиёсӣ медонанд, ки дар заминаи мухолифатҳои Узбекистон ба тарҳҳои бузурги энержии обии Тоҷикистон пеш омада буд. ба қавли онҳо, ҳадафи Узбекистон та ҳадди ниҳоӣ кам кардани интиқол ва бештар аз қиматҳои ҷаҳонӣ боло бурдани нархи газ мушкил эҷод кардан дар тарҳҳои энержии Тоҷикистон буд. қазияи сиёсӣ аст албатта ва мақсади асосӣ ҳамин буд ки Тоҷикистон ба тамоми шартҳое ки Ӯзбекистон дар назди Тоҷикистон монда мехоҳад розӣ шавад. Аммо мо албатта ба ин розӣ шуда наметавонистем, зеро дар сурати розӣ шудан бехатарии иқтисодӣ ва бехатарии миллии мо як зиёни хеле калон медид. аммо гази Узбекистон барои Тоҷикистон дигар беалтернатива нест. хати лӯлаи гази чоҳуруми Туркманистон ва Чин, ки 1000 километр тӯл дорад ва 450 километри он аз тариқи Тоҷикистон убур мекунад, умеди дастрасӣ ба гази табиии Туркманистонро барои Тоҷикистон бештар мекунад. дар ҳолати ҳал наёфтан дигар масъалаҳое ки аз гази Афғонистон ҳам таҳрим карда шудааст, лоиҳаҳо ки аз он тарафиҳо мисгим ҳоле қубули Тоҷикистон хитобе ки сарчашмаён аз Туркманистон мебошад, онҳо ҳам ба амал бароварда шаванд, имкониятҳо зиёдтар пайдо мешаванд. тибқи маълумоти Вазорати энержӣ ва захираҳои об, Тоҷикистон дар як сол ба ҳудуди 2 миллиард метри мукааб гази табиӣ ниёз дорад ва дар гузашта аз Узбекистон то 120 миллион мукааб гази табиӣ мехарид. истифодабарандагони аслии гази табиии корхонаҳои Талко, Тоҷиксемент ва Тоҷиказот буданд, ки бо қатъ шудани гази табиии Узбекистон ё комилан аз кор монданд ва ё ба истифодаи ангишт гузаштанд.